дар баробари чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи 2 вилояти Хатлон ҳамчунин ҳамасола мусобиқа барои дарёфти ҷоми вилояти Хатлон байни дастаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон гузаронида мешавад. Дар даври нимниҳоии ҷоми вилояти Хатлон, ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ёвон гузаронида шуд, ду дастаи пурқувват футболбозони дастаи ноҳияи Ёвон футболбозони дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстиро қабул намуданд. Ин бозӣ пуршиддат ҷараён гирифт, чунки дастаи ғолиб ба даври баъди финалӣ роҳ хоҳад мегирифт. қисми аввали бозӣ бо ҳаракатҳои головари ҳарду даста идома ёфта, футболбозон тавонистанд дар назди дарвозаҳои ҳамдигар ҳолатҳои головарро анҷом диҳанд. Бояд гуфт, ки дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ дар садри ҷадвали бозиҳои Лигаи 2 вилояти Хатлон ҷойи аввалро ва футболбозони дастаи Ёвони ноҳияи Ёвон дар зинаи дуюм қарор доранд. қисми аввали бозӣ, ки беҳтарин лаҳзаҳои голзаниро футболбозон анҷом доданд, мусовӣ анҷом ёфт. Дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи Ёвони ноҳияи Ёвон нисбат ба футболбозони дастаи меҳмон бештар дар ҳаракат шуда зуд ба дарвозаи дастаи Ҷиликул ҳамлаҳои головарро анҷом доданд, аммо задани гол муяссарашон нашуд. Ҳарду қисми даври нимниҳоии ҷоми вилояти Хатлон то ба задани зарбаҳои 11-метра идома кард. Дар зарбаҳои 11-метра футболбозони дастаи Ёвони ноҳияи Ёвон бо бартарияти нисбатан хуб ғолиб гаштанд. футболбозони дастаи Ёвони ноҳияи Ёвон баъд аз ғалаба роҳхат ба даври финалӣ ҷоми вилояти Хатлонро соҳиб гаштанд, ки дар даври финалӣ футболбозони дастаи Ёвон бо дастаи футболи Рахши ноҳияи Восед дар варзишгоҳи ноҳияи Данғара дар рақобат мешаванд. мо дар ин майдони худ бо дастаи Ҷиликул рақобат кардем. беҳад дастаи хубе буд, ки дар якум дақиқаҳои аввалу охир бозӣ ба сифр вай рафт, ба анҷом рафт. Дар зарбаҳои 11-метра бачаҳои мо хеле фаъол буданд, ки мо муваффақ шудем ба финалӣ роҳ ёфтем. мо хеле хурсанд ҳастем имрӯз, ки дар даври финалӣ бозӣ мекунем.